Assalomu alaykum do'stон, bardaron, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Хуш омадем ба канали моин, канали Қодиров Сайбурҳон. Бардарон як гов савдо шид. Кадом ноҳия? Дӯстӣ, ноҳияи Дӯстӣ не бардар гирифтак, савдо кард. Барака шабзан кат яка. Ина гоҳи хубай оха. Ҷӯшидан диден. Ҷӯшидан дидан ин омадан. Ина бобои ҳоҷӣ. ҳоҷи худо баракат шафта. Я оғил молу шава. Иншаллоҳ худо ина савдоши рафт бардаро метонед занг назанен. Дӯстӣ. ина бардо бениҳоят гоҳи хуб буд. Худо нигабонатон, касб кориаматон да барор мехоҳам бигзор гоҳи хубша бигирен. Як карпати дига ҳастен насиб мепартом навори навда. Ҳамиша бояд партом бардаро. ина бардо синаш. Nego. Сум шамета дами кия кайсо бидабте. Худо нигабонатон.